ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. касоне ки дар видеои мо лайк мондан, заҳмат кашидан, видеои моро тамошо карданд, бо як бор дига миннатдории худамро баён мекунам ва ба ҳамаи тоҷикони ҷаҳон саломи худро мерасонам. дар видеои гузашта мо гап зада будем ки кадом тоҷике ки дар кадом гӯшаи ҷаҳон аст ба мо комментария бинависад. ҳозирам навиштаистам. ма фаҳмидам ки дар ҷаҳон беҳад бисёр будааст тоҷикои худмон ва ё дури дур то Америка, Австралия, Канада ҳамиҷода зиндагӣ мекарда будастанд. комент менависанд, изҳори миннатдорӣ мекунанд. бо як бори дига мегӯм ҳамаи шумо зинда бошен, соҳ саломат бошен, худованд шуморо соҳ саломат ба ватан биёра. имрӯза видеои мо барои дублёнка ва шӯбаҳо мешавад. марҳамат шумо тамошо кунед, лайк монед. кадоме ки дар канал меҳмонай марҳамат подписатсия куна. ҳамин видеои мо барои шумоан. боқӣ сарбаланд бошен, дар коммент бинависен бо як бори дига ки шумо айгуҷо видеои моро тамошо мекунед. сарбаланд бошен. рафтем ҳамин чизое ки шумо мебинед дар бозори Корвонай ҳафтум дарвоза бозори Корвон, магазини Калон. анҷа биен ай тарафи вақте ки медонен ай тарафи дасти рост мерен то ахиршам магазин ҳаст. ина мо сар мекунем ами дублёнка то размери 56 дорад. мо барои амира чӣ кардем ки ё ҳам астардор доранд, ҳам беастар доранд, ҳам мехдор доранд, ҳам бемех. нархошон арзон. ман чӣ ба иҷара сиёмка кардам барое ки аиҷа гирифта дар ялави бозор бо ҳам ёрам мефурӯшам. ина 900 сомон, 900 сомон донааш. ина представед кунед ки дар дигар ҷо ами 1300 сом дар ин бозор ма дидам 1300 фурӯхтаистанд. иёра шӯба мегӯянд. шӯбаҳои размери то 56 доранд. ина то 56-58 доштай. ана фақат нами дарвозаш 950 сомон ай. дигаш 850-900 сомон. ина дига баргиёш 900 сомон. ина дута сияи клетка 900 сомон. размери балшимерка дора. касе ки ҳами балшимерка бас дора беҳад ғавси хушрӯан, беҳад качество менанд. аями ҷа мегиранд 900 мебаранд 1300 у тарафи бозор да мефурӯшанд. барои ҳами ма ҷон кардам ки ҳамира сиёмка кунам. фақат ҳамиҷада инаи сиёиш ки аста пешай зард и 700 сомон. анаи зарде ки мебинед и 1100 сомон ай. ҳамаи ҳамин чизе ки шумо ози экранда мебинед то 5XL яъне размери 56-58 доранд. пака и бари навинкаи нав омагиай ана ёра дублёнка меган. инами якми зардаш ки чӣ дора мех дора то поёна нархи 600 сомон. ина марҳамат бибинед ки 600 сомон. ман нархи донара гап зестам. нархи донара гап зестам. ана ёш ай баргиёш 700 сомон. ина аями сар мешава бағар ями чиз аями демиш сар шидагӣ уже нархи ҳамиё 700 сомонанд. 700 сомон ҳамиёра ман дидам 1000 сом 1100 сом фурӯхтаистанд бозорда. барои ҳамин ман сиёмка кардам. ман кӯшиш мекунам шуморо як ҷоеро нишон дидам ки берен нархи арзон қатъи бигирен. ин ҳамиё инаи ки камтарак чи тигрӣ дора 700 сомон. дигаш 650 700 то 600 сомон. ина 600 сомон. ин ҳамира ман дидам 1000 сомон. ба як илтимос харидак як зан пеши ман харидам. ира навинкои корон. ами навинкоашон ами омадагианд. касе ки дар муҳоҷиратай марҳамат нигаҳ кунед, харидорӣ кунед ки одамотонро равон кунед. магазин дар Корвонай, Корвон Оптови, ҳафтум дарвоза тарафи рост мерен магазини Калон.
انایش 1000 سومون ای نرخش نرخی دونش با فقط برای چی که یک چی دوره یا میخی تیگری دوره برای همون اینایش 800 سومون 800 سومون درونشون میخ دوره با درجه اولی خشروان ما خودم دیدم شما دیگه یگون چیزا باور نکنین انا میجا دا بیاین خودتون سودا کنین بخرین انشالله با هم خدا ارزان میتاد این ایجادا هستای کورتکوی تنکی برای بانوا تا رزمیری 68 دوره 60 بخشی 66 اینا تا رزمیری 66 هستای نرخش 750 سومون айчилаш сар мешава качествашонам беҳад хубанд ҳамин магазиндан ҳамиам дар ҳамин дуруни ҳамин магазинай барои ҳамин офтан осон шава шумуда ана иҷода ҳастай ин ҳамин чиза ки номша дар комментария бинависед ки ман номша фуромӯш кардам ина марҳамат инаё ай44 то 50 ра доранд номшона ма фуромӯш кардам чи не ки ҳамаш қоидави хеле сангошонам материалиш спандексай хай номша дар комментария каси бидона бинависа инаи бологиёш 150 сомон ҳамаи ҳамиё ки шумо мебинед то размери 50 ра доранд ё ки ҳамин новинкаҳои бозоранд барои ҳам ман мира сёмка кардам касе ки новинка дар ҳавас дорад чизи мехоҳад бупӯша ки нав боша ин ҳамиё нархошон инаи 150 дона агар каси аптои мехарад бо мия маслиҳат мекунад қатиш бо арзон мегирад 150 дона фурӯхтаиста ҳамиҷа ё борое ки дар ҳам тирамоҳ мепӯшен ҳам дар зимистон инаҷа бо плашако ина марҳамат бибинед 150 сомон ина плашошай бо ҳамун хел плаш дорам плашои каротки тозонура 150 сомон ина марҳамат касе ки харидорӣ мекунад мо телефонҳоро мемонем айшуба сар каги то дублёнка хай зуран новинкан суперан нама ҷои арзонша шумода нишон додам на касе ки мехоҳад метавонад ки заказ кунад ана иҷа бо як абаяча шумода навор гирифтам барои шумо нахишро шумо бибинед иам новинкае ҳам чизе ки шумо мебинед ман ҳам новинкаро мегирам шумода мепартом инаи пушташ остинош хеле санги аҷоибо дора намедонам номи сангаш чӣ боша не ки фасон беҳад хушрӯтарак нисбати дигаро на касе ки мехоҳад марҳамат занг бизанад заказ кунед мо доставка дорем на бори як бори дига мегӯм ки ами ози чиёи шумо бисёр мегӯем ки сурат нишон биде ина бо ман суратоша як бори дига мепартом ҳамаи ҳамиё ҳозир ҳастанд ина шубаҳо ҳастанд ай 600 сомон сар мешавад аиҷада курткаҳо ҳастанд 750 сомон нархи донаш то 66 размер анамё беҳад зур иёра аиҷа 600 сомон мегиранд 700 сомон мегиранд мебаранд 1000 сомон мефурӯшанд 1000 сомон дами драни бозор савдо шуда ана иёра ай 600 сомон сар мешавад ай 600 сомон то 1000 сомона ина шубаҳо анаҷа бошад дублёнка айё хай 150 сомон ина марҳамат 150 сомон касо мега сурат партои ма сурат дар нағд мебинем ина ай 600 сомон то 1000 сомона иё то размери 66 дорам 750 донада додеистай ина марҳамат ана иё ай 600 сар мешавад нами зар 600 сомона иё 150 сомон ина иё ай 600 сомон сар мешавад мераванд то 1000 сомона ҳамаи размерҳоро доранд барои ҳами ки ма ҷойра сёмка кардам ки шумо размеротона ёфта битонед ҷои арзонтари марҳамат касе подписка карда набоша подписатсия куна касе ки дар канал обуна шидагӣ нест обуна шава ҳамун лайка дареғ надорем биҷиқен боқӣ сарбаланд бошед то видеоҳои оянда.